Автомашин навбати мо BMW E39. Инеша солаш 2000. Состояние балонош нав. Техосмотраш ҳами? Техосмотраш нест. Оини сиёҳ чӣ? Техосмотр оини сиёҳш гузаштагӣ. Қисми қафои салон. Сидениҳош кожаный. Дар ҳолати хуб. Қисми пеши салон чор электроинаҳо, мултирӯ, коробка автомат, климат контрол, кондиционераш кор мекунад. Дар ҳолати хуб. АБ мотор 3 дизел. Расход чӣ қадар? 9 литр солярка мехӯрад. Чанд пул гузоштӣ? 65 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Кадомиш номер телефонтон? 92 988 50 05 988 50 05. Автомашин навбати мо Opel Astra G, солаш 98. Astra G хеҷбекаш. Иҷозати оини сиёш. Не, оини сиёш як сол а. Техосмотраш доштагӣ. Комплектацияш комфорт, состояние балон нав. Қисми қафои салон, сидениҳош латта, дар ҳолати хуб. Қисми пеши салон чор электроинаҳо, коробка автомат, кондиционераш нест. Пробег 198 ҳазор. Қисми пеши салон низ дар ҳолати хуб. Бабиён мотор 1.6 газ бензин. Газаш евро 4. Чанд пул? Нархаш ми? 38 ё 48? 38. 38, 38 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Ҳамина номер телефон 92 844 80 08 844 80 08. Дево Винстон, солаш 2007. Состояние балонош нав. Техосмотраш ҳами? 18 чистанде оформить кардагӣ як солина техосмотраш. Қисми қафои салон, сидениҳош кожаный, дар ҳолати хуб. Ин қафошониам бо дута сидениша ва якчи хоронда мондагӣ. Сидениш се қаторда, дар ҳолати хуб. Қисми пеши салон чор электроинаҳо, мултирӯ, коробка автомат, климат контрол. Мерси. Ман ҷои пулмона будааст. Пробег 222 ҳазор. Кондиционераш кор мекунад, бо люкашам ҳа. Дар ҳолати хуб. Объем мотор 2 дизел. Расходаш 7 литр солярка. Чанд пул мошин? Нархаш 75 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 630 10 10 630 10 10. Автомашин навбати мо Opel Ashka, Ashka караванаш. Opel Ashka Ops. Состояние балонош нав. Солаш 2007. Қисми қафои салон. Сиденьяш комбинированный. Ҷои нишаст латте. Мани ёнош кожаный. Дар ҳолати хуб. Қисми пеши салон. Ду электроини пеш. Механика. Климат-контрол, подогрев сиденьяҳои пеш. Салонош мебели сиёҳ будааст. Пробег 143 000. Кондиционераш кор мекунад, бисёр ҳам дар ҳолати хуб. Лекин люкаш нест. Объем мотор 1.6 бензин. 1.6 Twin Pot. Нархаш чанд буда ку? 65 000 сом бо савдо мешавад. Ҳамин номертон? 92 977 00 07 977 00 07. Автомашин навбати мо Mercedes-Benz C-класс. Ин сечки нав. 204 кузов. Солаш 2007. Комплектацияш аванда. Сарсани балон нав. Қисми қафои салон. Сиденьяҳош комбинированный. Қисми пеши салон. 4 электроинаҳо, круиз-контрол, мультирул, коробка автомат, климат-контрол, подогрев сиденьяҳои пеш. Бисёр ҳам дар ҳолати хуб. Пробегаш 0,97 ҳазор. Кам гашти будааст, не? Бисёр ҳам дар ҳолати хуб. Объем мотор 2 бензин. Чанд пул мошин? 120 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 615 0007 ва 92 38 22 33. Автомашин навбати мо Toyota Camry солаш 2010. Мошин вагони Европа. Сарсани балонош нав. Қисми қафои салон. Сиденьяҳош кожаный. Бисёр ҳам дар ҳолати хуб. Қисми пеши салон. 4 электроинаҳо, мультирул, коробка автомат, круиз-контрол, климат-контрол, подогрев сиденьяҳои пеш. Ҳозир пробегши мебинем. Пробег 103 000. Қисми пеши салони зарурати хуб. Кондиционераш кор мекунад, бо люкашам ҳам. Объем мотор 2.4. Ин худи бензин. Нархаш бошад 140 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 763 01 31 92 763 01 31. Бо видеорегистраторшам будааст. Автомошин навбатии мо Хундай Соната, солаш 2005. Сасани балонш нав. Техосмотрши нав оформить кардагӣ, яксолина. Газ, бензин, мотор ду. Мана ин қисми қафои салон. Сиденьеҳош латта. Дар ҳолати хуб. Қисми пеши салон. Чор электроинаҳо. Коробка механика. Кондиционераш кор мекунад. Пробег 259 ҳазор. Қисми пеши салон низ дар ҳолати хуб. Газ, бензин. Объем мотор 2. Ду. Газ, бензин. Расход чӣ қадар? Газ ки. Ход дата. Сатва дат. Даҳта газ ки 100 километр мегирад. Чанд пул гуфтоси? 35? 35 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 715 57 00, 715 57 00. Ҳа, техосмотрши гуфтам.